салом алайкум бародарони азиз. Ин видео чиста барои нафарҳое ки мехоҳанд ки ягон бизнес созанд, аз он ҷумла бизнеси чорвопарварӣ. Ин мена барои ҳавао ҳаст ва фермае ки ҳозир мо сиёнка кардаистем, ин барои шумо ҳастай, фурӯшӣ аст. Суруғаи мо чорякорон аз дарвозаи Душанбе мебарои аниқтараш назди пост ё аз тарафи Ҳисор мебиёи назди пост аз роҳи Калон ҳамагӣ 1.5 километр боло аст. Дар бораи роҳ агар ҳарф занем, 1 километри роҳ асфалтпӯш буда, 500 метри дигари он сангфарш мебошад. Ҳама намуди нақлиёт то назди ферма меояд. Фермаи мазкур инчунин бартер карда мешавад, хона дар Душанбе ё бо автомашина. Оиди ҳуҷҷатҳо агар ҳарф занем, ҳуҷҷатҳояш 100% қонунӣ мебошанд. Ин барнома, ин видео танҳо барои нафарҳое ҳаст ки бизнеси тайёра харидорӣ карда фақат пул кор мекунанд. Як ферма гирифтагӣ ҳастем, фермае ки ҳама шароитош вуҷуд дорад. Ан ҳамин биное ки ҳоло мо ҳастем, дарозиаш 22 метр, бараш 11 метр астай ва дар ин ҷо имконияти 50 то 60 сар буққаро ё говро бонӣ кардану парвариш кардан вуҷуд дорад. Ва аз ҳисоби оне ки ин бародар фасли сард буд, каҳ-паҳ, алаф палафаш дар берун напусад, дар дохили ан ҳамин ферма оварда ҷойгир кардагӣ аст. Ин ҷо ҳам шумо метавонед ки барои парвариши молу гови худатон бевосита истифода кунед. Алафҳошам тайёр ҳастанд, ҳамин алафаш қатъи фурӯшӣ ҳастай. Нигоҳ кунед, приса овардагӣ ҳастай, ҳамин гова мебаред, мезанад, қарз кайф мекунад гове. бовар кунед. ғайр аз ин шарт нест ки ин ҷо шумо танҳо барои гову мол ташкил кунед. метавонед ки дигар фирмаҳои мисол мурғпарвариву дигар чизҳое ки ба имконияти шумо вобастагӣ дорад бевосита истифода бибаред. бародарои азиз, ин ферма бизнеси тайёра фақат мегирӣ шу истифода мебарӣ. ин ягон ҷое ки биём айсарака созам, ҷои гов созам, ҷои мол созам, об биёрам, свет биёрам, ин ягон гапҳо нестай. Масоҳати умумии ферма 30 сотиқро дар бар мегирад ки 22 сотиқ дохил ва 8 сотиқи дигараш берун аз ферма барои чарогоҳ дода шудааст. бародарои азиз, дохили ферма 22 сотиқи панҷара гирёнда шудааст ва 8 сотиқи дигар берун аз он ҳастай ки шумо метавонед ки молу гову чизи худатонро барои чарондан берун бароред. ғайр аз ин як хубии дигар дорад ки ҳамин кӯҳҳое ки гирду атрофи ҳамин ферма ҷойгир шудагӣ ҳастанд умумӣ ҳастай. касе метавонад молу мулкашро дар ин ҷо бурда чаронда гардад. овозат ба садқа. ғайр аз ин дар бораи нашоти документ агар гап занед, ягон проблема нест. бародарои азиз, як хубии дигар чи ҳастай ки шумо мехоҳед ки меҳмонҳои худатонро ки табиата дӯст медоранд, манзараҳоро дӯст медоранд, биёред барои тамошо додан. як хусусияти хубӣ дар ин ҷо вуҷуд дорад ки ан ҳамин мавқее ки ҳоло мо қарор дорем, кайҳо фундаменташ рехтагӣ тайёр ҳастай, як хонача времянка пӯшидагӣ ҳастай. ҳамаи намуди ҳуҷҷатҳо барои иҷозатномаи сохтмон гирифта шудаанд. ягон мушкилӣ нест. фақат мебиёи кирпича болои кирпич мемонӣ, зиндагия сар мекунӣ. ана инҷи бо як хубии дигар дорад, инҷа бигардохи балда об нест, барқ нест. ана як беҳтарин кор кардагӣ ҳастай ки ҳавзе сохта шудае ки бо масофаи 7.5 метр дар ин ҷо ҷойгир ҳастай. об яъне проблем нест. бародарои азиз, дар бораи обиш гап мезанем. обиш ягон майда проблема нест. 50 метр дуртар аз ҳамин панҷара ки гуфтем ки 8 сотиқае ки дар бар мегирад ба дахолат ба ҳамин фирма дорад, об оварда шудагӣ аст. ягон мушкилӣ нест. фақат оба кашида мебёрӣ. ҳавз ба форат оба пир мекунӣ, мотор худаш ҳаст, ҳама шароит ҳаст, барқ ҳаст, тақсимаш мекунӣ. нафорат оба мебиёӣ прямо дар дохили ан ҳамин заминат мемонӣ. ин ҷо як хубии дигар дорад ки масалан кайҳо профило часпонда шудагӣ ҳастанд барои обу алафу дигар чизро гирифтан. хай акун намун деҳқонҳо худашон хубтар мефаҳманд, нафарҳое ки ба гов мол кор доранд аз мана хубтар мефаҳманд ки метавонанд ки дар ҳамин ҷо
дар ҳамин ҷо агар хатогӣ накунам тамоми намуди обу алафи худашонро ҷойгир кунанд ё метавонанд ки летни вариант барои молҳову говҳои худашон истифода баранд. Профилҳо тайёр ҳастанд. тунука ду қабата задагӣ ҳастад. нафаре ки хоҳад метавонад ки дар ҳамҷи шипангша тайёр кунад. нафаре метавонад ки масалан бо ин ба фикри худаш ба идеологияи худаш аз нав эҳё созад. хулоса чӣ гуфтанӣ ҳастанд бародарои азиз? фақат кор кардан дар кор аст. фақат кор кардан дар кор аст. ин видео барои ҳамон нафарҳое ки мехоҳанд ки бизнеси тайёрро гирану истифода баранд, барои ҳамонҳо буда метавонад. нафарҳое ки мехоҳанд ки рушд кунанд. як хонаи майдаҳаки дига ки метахоҳед ки агар ки пешкаалов кунед хона грм гармӣ тайтана карда бигардед, ана мебиёед ки дар ин хона дохил мешавед. вақте ки дохили ин хона мешавед, хонаҳаки майдаҳака нигоҳ кунед чандқадар идеал насохтагӣ аста ки аинҷи беруна тамошо мекунед. масалан ягон ҷондор ягон дист пист агар ҳаракат накунад аинҷо беруна тамошо мекунед. яке ҳам свет мурад анамин чароғи бобогӣ аз дарғи шариф оварда шудагӣ аст. гиромиш мекунед дар амҷо меонед. ай берун касе ки мебинад мегӯяд клипи кино сиёмка дорад. бовар кунед як фантазияи аҷоиб ҳастай. рақамҳоро дар зер менависем. дарҳол занг занед. нархи шартномавӣ аст. метавонед ки хонаи истиқоматӣ дар шаҳри Душанбе ё автомашина қати низ иваз кунед. ин хона метавонад хонаи истиқоматии шумо бошад. крисло, қолин, курпа, гилим, духовка, чойник ва он чизеро ки дар ҳамин ҷо мебинед ҳамааш дар дохили нарх дохил мешаванд ки мегирету танҳо зиндагонӣ мекунед. хушбахтона хатти барқ низ дар ин ҷо кашида оварда шуда барқ вуҷуд дорад.